салом алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи пурра сахт нашудани узви мардона ё соз нахестани узви мардона барои алоқаи ҷинсӣ кардан мебошад. ба забони русӣ инро эректильная дисфунксия мегӯянд. яъне бемор шикоят мекунад ки узви мардона пурра сахт намешавад ё сахт мешаваду дар вақти алоқаи ҷинсӣ кардан тамом накарда суст мешавад. дӯстон, хуб, мо дар телевидение нестем ва ин интернет аст ва ман кӯшиш мекунам ки мавзӯъро оддӣ карда барои шумо фаҳмонам, чунки мақсади мо ин бохабар кардани шумо аст, на забони худро гӯем ки нишон додан забони тоҷикии худро. хуб, ин интиҳоми забони тоҷикӣ ҳам нест. хуб, пеш аз сар кардани мавзӯъ мехоҳам ба шумо расонам ки дӯстони азиз, бо сабаби зиёд банд будан мутаассифона навор кам шуда истодааст, чунки ҳар рӯз дар шаҳри Душанбе беморонро қабул мекунем ва ҳар рӯз қариб 2-3 ҷарроҳӣ мекунем ва вақти навор кардан мутаассифона фақат рӯзҳои якшанбе имконият мешавад. бисёриҳо фикр мекунанд ки мо фақат консултатсия медиҳем, яъне ба беморон маслиҳат медиҳем. Не дӯстони азиз, асосан гирем мо бисёртар ғайр аз қабулу маслиҳати беморон бисёртар ҷарроҳиҳо мекунем, мисли ҷарроҳиҳои варикоцелия бо усулҳои нав, грыжаҳо, вадянкаҳо, варикозҳо, кистаҳо ва ғайраҳо бо усулҳои ҳозиразамон. албатта дар бисёр ҳолатҳо бо усулҳои микрохирургӣ, яъне бо буриши камтарин ҷарроҳиҳоро мегузаронем ва дар баъзе ҳолатҳо бошад дӯстони азиз ҳатто бе буриш. хуб, ино вобаста аз худи беморӣ аст. дар ин мавзӯъ ман ният дорам ки насиб як навор карда барои шумо оянда пешниҳод кунам. хуб, барои оне ки мо шуморо ҷарроҳӣ кунем, мутаассифона каме навбат мепоед, вале барои бо сифати баланд гузарондани ҷарроҳии шумо албатта бемор бояд каме сабр кунад. барои назди мо омадан дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе ҳатман аввал ба ёрдамчии мо занг занед, маслиҳат кунед вақти омаданро ва танҳо пас аз маслиҳат кардан биёед. рақамҳо дӯстони азиз дар рӯи экран ҳаст. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. дӯстони азиз, бояд гуфт ки бениҳоят зиёд мардон ба ин беморӣ гирифтор ҳастанд дар худи Тоҷикистон, вале бисёриҳо мутаассифона шарм медоранд ба духтур муроҷиат кунанд ва дуруст табобат гиранд. оқибат ин гуна мардон ё ҳамин хел зиндагӣ кардан мегиранд ё аз пеши худ ягон доруҳоро бо маслиҳати ягон кас истифода мекунанд бо нархи қимат харида ва оқибат ҳолашон якбора бадтар мешавад ва вақте назди духтур мераванд дигар мушкилтар мешавад табобат кардани онҳо. бисёр беморон фикр мекунанд ки ин беморӣ табобат нашаванда аст, вале 95% мардони гирифтор ба ин беморӣ албатта ки табобат мешаванд. барои ин аввал бояд духтур бемориро сабабашро муайян кунад, ки ин кори осон нест албатта, ва баъдан табобатро шурӯъ кунад. дар ин ҷо якчанд мутахассисҳо якҷоя кор мекунанд. агар сабаби беморӣ муайян шавад, чӣ хеле гуфтам, дар 95% ҳолатҳо бемор табобат мешавад. муҳим якумаш ин ки бемор бояд бо сабр бошад, чунки пурра табобат шудани ин беморӣ метавонад то 3-4 моҳ, баъзе вақт зиёдтар вақт гирад. дуюм ин ки бо духтур бояд бемор дар алоқа бошад ва зуд назди духтур бояд биёяд ва оиди табобати худ ба духтур маълумот диҳад. дар баъзе ҳолатҳо бемор пас аз оне ки як курс табобат мегирад, метавонад ки каме сиҳат шавад ё умуман сиҳат нашавад, ё ин ки сиҳат мешаваду пас аз якчанд моҳ метавонад ки боз ба ҳамин беморӣ гирифтор шавад ва мутаассифона метавонад ки ба духтур муроҷиат накунад дигар. хуб, ин кори хато аст. ҳамон духтуре ки шуморо табобат карда истодааст, бояд шумо назди ҳамон духтур албатта ки равед, чунки табобати ин беморӣ, дӯстони азиз, линия дорад. аввал доруҳоро мекунанд ва агар ки доруҳо кӯмак накарданд, якчанд усулҳои дигар аст, онҳоро истифода мекунанд ва агар ин усулҳоро ҳам кӯмак накарданд, метавонад ки барои шумо духтур ҷарроҳиро маслиҳат диҳад. инро гӯем ба қавле дар бениҳоят кам ҳолатҳо духтур метавонад барои шумо маслиҳат диҳад, яъне ҷарроҳиро. барои ҳамин, барои оне ки шумо сиҳат шавед, пурра сиҳат шавед, ҳатман бо духтури худ якҷоя кор кунед ва то даме ки духтур шуморо табобат мекунад, пурра табобат накунад, назди духтур рафтан гиред. ёдатон бошад дӯстони азиз, дар навори пешина мо дар бораи тест тамом кардан суҳбат карда будем, вале пурра сахт нашудани узви мардона, яъне эректильная дисфунксия, ин дигар проблема аст. инҳо аз якдигарашон фарқ мекунанд. он проблемаро ман чӣ хеле ки фаҳмонда будам, преждевременная эякуляция мегӯянд. хуб, инҳо аз якдигарашон албатта ки фарқ мекунанд. дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона инҳо метавонанд ки дар якҷоягӣ вохӯранд. яъне мард шикоят мекунад ки ҳам тест тамом мекунад ва ҳам сахтиаш на он қадар сахт аст ё сахт мешаваду дар вақти алоқаи ҷинсӣ метавонад ки хоб кунад. сабабҳои эректильная дисфунксия ба се қисм ҷудо мешавад. якум психогенӣ, дуюм органикӣ, сеюм омехта, яъне ҳар ду сабаб дар якҷоягӣ ки бисёртар вомехӯрад. сабабҳои психогениро дар байни мардум аз рӯи системаи асаб мегӯянд ва инҳо метавонанд аз рӯи мондашавии асаб, харобшавии асаб, стресси зиёд, депрессия, тарсу ваҳм доштан ва дигар бемориҳо бошанд. дар ин мавзӯъ биёед иҷозат медиҳем ба доктори клиникаи Евромед, он ҷое ки мо фаъолият мекунем, доктор Алиҷон Ҷобиров, ки собиқаи 10-солаи корӣ доранд ва дар чандин давлатҳо такмили ихтисос гузаштагӣ ҳастанд, иҷозат медиҳем ба он кас суҳбат кунанд.
оиди дигар бемориҳои алоқаманд ба асабу психика дар инстаграми ин каст, дар инстаграми доктор маълумотҳои зиёд ҳастанд, дар канали ютуби ин каст ва ман ҳам инстаграми докторро ва ҳам канали ютуби ин докторро дар зери ҳамин навор мегузорам. ҳатман дар омада обуна шавед. шахсоне ки мехоҳанд системаи асаби худро дуруст ва пурра ташхису табобат кунанд, метавонанд ки ба духтур Ҷобиров Алиҷон муроҷиат кунанд ва пеш аз оне ки меояд ҳатман аввал занг занед ба рақамҳое ки дар экран мебинед ва баъдан биёед. салому алайкум, ман Алиҷон Ҷобиров, духтури равонпизишк ва имрӯз дар мавзӯи сӯзшавии сахтии мардонагӣ пеш аз алоқаи ҷинсӣ ё дар вақти алоқаи ҷинсӣ суҳбат мекунем, яъне эректильная дисфунксия. ман кӯшиш мекунам ба забони фаҳмо барои шумо мавзӯъро фаҳмонам. хуб, эректильная дисфунксия гуфта ин ҳолатеро мегӯянд ки узи мардона барои алоқаи ҷинсӣ кардан пурра сахт нест ё дар вақти алоқаи ҷинсӣ метавонад суст шавад. бояд гуфт ки чӣ хеле ки доктор Умар Азизов дар боло қайд карданд, яке аз сабабҳои эректильная дисфунксия ин сабаби психогенӣ мебошад. дар байни мардум инро аз рӯи системаи асаб мегӯянд. дар мардони то 50 сола дар бисёри ҳолат ҳамин проблемаи асаб сабаби эректильная дисфунксия метавонад бошад. сабабҳои психогении эректильная дисфунксия инҳо мебошанд: депрессия, стресс, мондашавӣ ва харобшавии асаб, тез алоқаи ҷинсӣ кардан бо бисёр занҳо, тарсу ваҳм доштан, пастшавии боварӣ ба худ, масхара ё паст задани мард аз ҷониби ҳамсари худ, дер алоқаи ҷинсӣ кардан бо оилаи худ ва ғайраҳо. бисёр аз бемороне ки ба мо муроҷиат мекунанд ҳам сабаби психогенӣ доранд ва ҳам ягон бемории дигар. барои муайян кардани сабаби беморӣ бояд бо бемор суҳбат кард, аз ташхисҳо гузаронд ва танҳо пас аз муайянкунии сабабҳои беморӣ табобатро шурӯъ кард. агар сустшавии сахтии мардонагӣ ё эректильная дисфунксия танҳо аз рӯи асаб бошад, бемор мегӯяд ки дар ӯ сахтшавии мардонагӣ худ аз худ давоми рӯз, шаб ё саҳар баъд аз хоб дида мешавад. инчунин агар эректильная дисфунксия психогенӣ бошад, проблема метавонад якбора сар шавад, яъне бемор мегӯяд ки ӯ аввал сиҳат буд, вале баъдан якбора мардонагии ӯ суст шуд. проблемаи эректильная дисфунксия ин проблемае ҳаст ки дар бисёри мардон дида мешавад, чӣ ҷавону чӣ калонсолон, вале мутаассифона баъзе аз рӯи шарм ва дигар сабабҳо ба доктор муроҷиат намекунад ки ин кори хато аст ва оқибат мардонагии онҳо дар сину соли ҷавонӣ аз кор мемонад. вақте проблема кӯна шавад, табобат кардан мушкилтар мешавад, вале дар 90% ҳолатҳо новобаста аз ҳолати бемор ин проблемаро табобат карда мешавад. барои ин бояд шумо биёед аз ташхиси пурра гузаред ва аз ҳама муҳим дар қайди мо то сиҳатшавӣ бояд истед. яъне мо шуморо дар клиника табобат мекунем, вале баъд аз табобат то пурра сиҳат шудан шумо ақаллан ҳар 10 рӯз пас бояд назди мо биёед ва бо мо суҳбат дошта бошед. мо бояд аз ҳоли шумо то пурра табобат ёфтан бохабар бошем ва вақте шумо пурра табобат шудед, метавонед ҳар 6 моҳ пас назди мо биёед. аломатҳои дисфунксияи эректилии психогенӣ инҳо мебошанд: кам шудани ҳасосият, яъне чӣ хеле ки дар байни мардум мегӯянд возбуждение, ҳамон ҳасосияте ки мард пеш дошт дигар онро надорад. пастшавӣ ё набудани ҳаловат аз алоқаи ҷинсӣ, яъне бемор мегӯяд аз алоқаи ҷинсӣ он қадар ҳаловат намебарам. паст шудани эрексия, набудани ҳаловат ҳангоми оргазм, яъне дар вақти тамом кардан ё баромадани нутфа. дӯстони азиз, дар бораи табобати эректильная дисфунксия дар навори оянда бо шумо суҳбат мекунем. сабабҳои органикӣ ки ба эректильная дисфунксия оварда мерасонад, ин бемориҳои дилу рагҳо мисли фишорбаландӣ, атеросклероз, бемории қанд, простатит, уретрит, везикулит, бемориҳои гузаранда бо роҳи алоқаи ҷинсӣ, бемориҳои эндокринӣ ки сабаби пастшавии тестостерон, яъне гормони асосии мардон мешавад, ино бошанд. ино ҳама метавонанд ки сабабҳои эректильная дисфунксия дар мардон шаванд. аллакай исбот шудааст ки эректильная дисфунксия дар бисёр ҳолатҳо аз он дарак медиҳад ки дар бемор атеросклерози рагҳо дида мешавад ва бемор оянда метавонад ки сактаи дил ё ки инфаркт миокарда мегӯянд ба забони русӣ ё сактаи майнаи сар, инсулт гузаронад. барои ҳамин дар ин ҳолат бояд духтур холестерини хуни беморро, липопротеиди низкой плотности ва триглитсеридҳои хуни беморро албатта ки тафтиш кунад. ин бениҳоят муҳим аст. сабабҳои омехтаи эректильная дисфунксия ин метавонад ки ҳам сабаби психогенӣ ва ҳам органикӣ дар якҷоягӣ бошад ки дар бисёр ҳолатҳо айнан ҳамин дида мешавад.
инчунин истифодаи наркотикҳо, кашидани сигарету бангу калян, нӯшокиҳои спиртӣ, баъзе дороҳое ки барои паст кардани фишори хун истифода мешаванд, баъзе дороҳои асаб метавонанд сабаби эректилная дисфунксия шаванд. барои ҳамин бениҳоят муҳим аст аввал бемор назди духтур биёяд ва бо духтур пурра маслиҳат кунад ва ба духтур пурра маълумот диҳад. ҳар чизе ки ҳаст бемор бояд ба духтур ҳатман гӯяд. ҳар чизе ки бошад байни духтуру бемор мемонад ва духтур ҳуқуқи ба дигарон расониндани проблемаи шуморо надорад. ҳеҷ гоҳ аз духтур шарм накунед дӯстони азиз ва ягон чизро бояд шумо пинҳон накунед, чунки ин ба зарари худи шумо аст. яке аз маълумотҳои нодурусте ки дар байни мардум паҳн шудааст ин аст ки гӯё яке аз сабабҳои эректилная дисфунксия ин сину сол бошад, вале ин нодуруст аст. агар сину соли мард калон ҳам бошаду бемориҳои фишорбаландӣ, бемории қанду дигар бемориҳое ки ман дар боло гуфтам онҳоро надошта бошанд, бояд бо алоқаи ҷинсӣ ягон проблема надошта бошад мард. вале бо гузаштани сини сол мутаассифона дар мард бисёр бемориҳое ки ман гуфтам мисли бемории қанду фишорбаландӣ ва дигар бемориҳо ҷамъ шудан мегиранд ки ҳамин метавонад сабаби эректилная дисфунксия бошад. дар давлатҳои аврупо онҳо чӣ хеле ки гуфтам онҳо худашонро бисёртар аҳамият медиҳанд, барои ҳамин сину солашон 60 бошад 70 ҳам бошад метавонанд ки алоқаи ҷинсӣ кунанд. ногуфта намонад ки эректилная дисфунксия оқибат ба он оварда мерасонад ки дар бемор хоҳиши алоқаи ҷинсӣ кардан паст мешавад ва мард бо ҳар хел баҳона аз алоқаи ҷинсӣ кардан рӯй мегардонад. ба хона дер меояд, ҳар хел баҳонаҳо мековад, гӯем ки мисли он ки гӯё ки монда бошад, ба қавли настроен набошад ва ғайраҳо. дар умум гирем бемор як баҳона кофта сарро таги курпа карда хоб мекунад. ин оқибат эректилная дисфунксияро якбора зиёдтар мекунад. яъне агар мо ду шахсро муқоиса кунем, шахси А ки дар як ҳафта як бор ду бор алоқаи ҷинсӣ мекунад бо оилаи худ ва шахси Б ки дар як моҳ як бор алоқаи ҷинсӣ мекунад бо оилаи худ, дар байни ин ду шахс эректилная дисфунксия ва тез тамом кардан дар марде ки дар як моҳ як бор алоқаи ҷинсӣ мекунад, яъне дар шахси Б зиёдтар дида мешавад. яъне шахсе ки зуд зуд бо оилаи худ ин корро анҷом медиҳад камтар ба ин беморӣ гирифтор мешавад. хуб дӯстон, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад ва оиди табобати эректилная дисфунксия насиб дар навори оянда суҳбат мекунем, чунки мавзӯи бениҳоят калон аст ва бо як-ду навор кардан мавзӯъро пурра фаҳмондан имконият надорад. навори ояндаро интизор шавед ва худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.